Ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хушомаден ҳама каса ба канали ма. Иди меомадагӣ, иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, имрӯз тарзи тайёр намудани торти мидови барои шумо пешкаш мекунам. Аввал тайёр мекунем оталаша, заварной кремша. Заварной мегам бисёриҳо. 800 мг шир, 200 г шакар, 1 пиёла, 4 қошуқ кукурузни крахмал, 4 қошуқ орд, 1 дона тухм. Аввал тухмро бо шакар каме лат мезанем, бо камтар шир, кукурузни крахмал, орд, баъд камтар якҷоя шуд, ҳамаш ҳал шуд. Баъд боқимондаи ширро ҳамроҳ карда мекобем. Дар алови баланд тез мекобем. Ҳатман дег боша, каструлда накунем ки тунукай месӯза. Каструли ғафс боша меша духтаро. Баъд кофта меистен вен чихати бикобен осонтара чем қошуқ. Ҳами пухт алобша мекушему мекобем тез. Барои бисквити мидови ба мо лозимаи 6 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла руған. Руғанша бинем пури бад нестай. Шакаршам ҳамчунин ба пиёла чен кардам. 1 қошуқ разрихлитель, 1 қошуқ сода, оби набод 170 г. Агар ки асал боша 4-5 қошуқ асал мешава. Орд бо чашм нигоҳ мекунем. ҳозир тамошо кунед, ордча нишон метим чанд қад сустӣ ва ғавси хамир. Аввал оби набодро ҳамроҳ карда бо ҳамроҳи 1 қошуқ сода месӯзонем. Мекобем то суб сурх шудааншам. Хали ба чашмтон нигоҳ кунед, ба ранги мехостагитон ҳамон қадар интихоб кунед. майнам хеле сурхак мешава. баъд боқимонда шакар бо ҳамроҳи равғанро якбора ҳамроҳ мекунам. тухмро ҳамроҳ карда плитара мекушем ё газам боша бикушен. Аллакай теста гармай, дар гармӣ ҳамун тез мекобем ки тухм напаза. Анам хел духтаро осонай тайёркуниш рецепт дар канали ма ҳастай. Бо 6 тухмаша кардам. Средни размерша, размери 28 сантиметр мешава ҳами торт. Ана гирифтем аз болои плита разрихлителро бо ҳамроҳи орд якҷоя карда мекобем. Сахти бад намекунем тесташа духтаро. Ман мидовира сахт намекунам. Бинен ба чӣ шакл меша. Вақти пухтан мегирем худаш хамир ба сахтак меша оста то иёша пухтана. 5 зволача мекунам. Хали 5 бисквитчи ҳамо мидови мебиёя. Аз як лав пухтан мегирем духтаро. Ина бинед хеле сустиш мебиёя. Орд қати тунук мекунем. Такҷданам хел пергамен ё тефлонови бумага ҳатман боша ки мидови дар лисам хел безеб мечаспа, кор қин мешава. Тефлонови қати тамошо кунед чӣ хел кор осонай. Ман фақат ба тефлонови дута қати мепазам. Дута тефлонови мегирам, якташа тунук карда духовкада мемонам, бо дигаришда тунук мекунам. Ҳам вақти одам тезда мешава, хеле бисёр вақти одама намегира. Ина духтаро дар ҳарорати 200 градус духовкара 200 да пеш шаки монен гарм шава. Ба ҳами қолаб буридам. Шумо метавонед ба кришкаи сковородка ё тарелка бубуред. Занҳои азиз, ана ки сар шуд кор дар ширкати Атоми. Тамоми занҳо аллакай регистратсия кардестиян, корра пеш бурдестиян, маошора гирифтан. 100% занҳо гирифтестиян. Шумо бо дили пурма тавсия медиҳам. Беҳтарин наставники чун ҳамешагӣ ситораро барои шумо тавсия медиҳам. Бо ҳамроҳишон кор кунед. соҳиби ҳамаи чиз шудан. Шуморо метавонед кор осонай танҳо 2 одам мебиёред. Структура месозед тамом. ҳама шинос дугона дорем, метонем ҳами кора кунем. Баъд духтаро хубиш дар чӣ расход надора, хариду фурӯш надора, балотон намесӯза. дар 6 моҳ бовар кунед як бор харид мекунед. ягон чизи дар коритона мегирен ки тамоми чизе ки дар иҷа ҳастай доруворӣ дора. Барои кухнира ҳар хел чизои истифода мебурдагӣ дора духтаро. топишевои пакетҳои нағз дора. Тамоми чиз каталогишда ҳастай. Доруҳош ҳамаш фоиданокай, гиёҳияй, табиияй, номери 1 дар ҷаҳонай. ҳам косметикаш, ҳам дорувориш, витаминҳои нағз дора. барои иммунитета баланд кардан ширкати беҳтаринай. барои хароб кардан, барои таҳтирура назорат кардан, барои мӯи сара нарезондан шампун дора. духтаро кӯшиш кунед, биёен кор кунед ҳамроҳи наставни ки беҳтарина ки ман ҳама вақт тавсия медиҳам. нағз наставники хуб бо муомилаи нағз. шумо қати кор мекунад, аз структураш ёрдам карда пеш мебаратон. муроҷиат кунед номеро рӯи экранда. пешай коржа пухтан аввал мо заварноя пухтем. руша мепӯшонем, мемонем, хунук мешава. хоҳем дар халаденик монем. Ман ба хотире ки кремаш маска дора халаденикда намонда будам ки маскаш мебура. вақти заварной хунук боша, ози маска гарм боша, крем мебура. маска сгӯшонка ҳамаш заварной қати дар ҳарорати хона гарм мондагӣ будам. аввал маскаи ами мулоимшудагиро бо миксер лад задам. баъд сгӯшони молоко ҳамроҳ кардам. 200 г
маска буд, сливичный масла буд. Баъд ҳамроҳ кардам 350 грамм сугушони молоко духтару, як қитича сугушони молоко ҳамроҳ кардам ва заварной мунам ширинаки бамаза буд. Ҳар сеша баъд якҷоя мекунем, як қошиқи ҳамроҳ карда дар дохили маскаву сугушонка. Агар якташ хунук боша мебра ами крем. И барои ки ҳами саволо бисёрай, ма барои ҳами одди када бофаҳмондистам ки подписчикои навам бисёр дохил шудагиянд, мумкин ягонташ дидагӣ нестанд, анами тарз тайёр кунен. Ҳамаша дар ҳарорати хона монен, ҳами крема ягонташ баъд намебра. Агар маска гарм боша ва сугушонка хунук боша, я холодильник бирорем ба миксер бизанен, вай албатта мебра, барои ки мутобиқ намешаванд, якташ хунук, якташ гарм. Ана михел духтаро креми мора бинед чӣ хел як рангай, михел однородни, ана михелияй. Баъд вақте ки крем карданда мо қандоб намекунем, барои ки бисквити мо ҳами хел хушрӯ омадагии ҳар як бисквитиш мулоим беқандоб мешава. Беқандобам мулоим мешава. Баъд якташа ман рост мондум, якташа хали чапана мондум, барои ки торти мо рости хушрӯ биёяд. Бинед чӣ хел худаш аллакай мулоимай торт. Оли набрида и хел мягкияй. Боқӣ монда аз ҳами гирдои бисквита вақти бриданда барои крошка мемонем. Анами зиёдиёш крошка мешава. Торти хела калонакай хушрӯай, барои дастархони идона тайёр кунен духтаро. Бисквитчам бинен, ма бисёри баъд насӯзондум, аммо асалша кам тарак сӯзондум, тамом. Хеле тилоранг шудагияй. Беҳад болаззатай ҳами тарз тайёркунии мидови коржош беҳад хушрӯ мешава. Ма бисквит аммо коржора гуфтестам духтаро. Ма бисквити як мидовия дар назар дорум рангша. На, шумоам тайёр кунед, дастархонтона оро диҳен. Ҳам торти размерша мутобиқ хушрӯ мебиёяд, на калон, на майда. Ҳам лаззаташ беҳад нағзай. раҳмат дӯстони азизи ма барои дастгириҳотон, барои суханҳои нағз, барои ҳама тарафа дастгирӣ мекунед, лайк мемонед. ҳама жуда миннатдорум. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, зодрӯзи модарҷон май, рӯзи мавлуд шай. Модари ма ҷашнгирия нағз намебинад, не ки мо ҷашн намегирем. Мо ҳамроҳи фарзандои падармо ҳами 3 нафарем, худмо мешинем худи ба худи як хирсан шава. Модарам барои ҳами вай мекунем, мерем. Хеле ҷашн гирем, ҳамаро файрод кунем, хеле мода нестай, барои ки модари мо ман нағз намебинад. Мо ами худмон ба худмон маслиҳат кардем, мешинем. Модарам намедонист ки ма тайёрӣ дида рафтаистам пешаш. Сюрпризиш кардам. Ами домашний торти мидовира нағз медид, ба мидовиш кардам. Дигар тортҳоам маҳқулайша, бохе мидовия бисёртар маҳқулайша. Тайёр кардам, рафтаистем роҳ ба сӯи хонаи модарҷон. Мешинем, кам вай мекунем, худи ба худи, як сарҷам, баъд хона ба хона. Мо ами як духтару 2 бачаем. Барои подписчикои нав оли мепурсем, ба савол мешава. Оилаи бисёрӣ нестем, оилаи хурдакакем. Шукронаи Аллоҳ. Модари ма ҳозир ҳам ба ҷои падарай, ҳам модарай беҳтарин модаре ҳаст, ки ҳамавақт дар бари мо ҳастай, ҳамавақт ба мо кӯшиш мекунад, ки ёрдами хуча бирасад. Дар ҷаҳон мисли модар касе нест ба дил наздик. Модари нурониям, бе ту ҳаётро чо кунам. Модари нурониям, бе ту ҳаётро чо кунам. Зинда бош ای نوری درگاه جنتی روی دنیا. زنده باش ای نوری درگاه جنتی روی دنیا.
ина занҳои азиз, боз рафтем аз мағозаи ҳами Ормон ба Очама як стиральни гирифтем. Ҳами LG 7 килогаша 4500 сомон да гирифтемаш. ҳолиам ҳамин нарх рафтестай. Скидкае ки идона будак, баъд Очам да дар кор буд стиральни автоматшон как раз сухта буд. Рафтем ай ҳами гирифтем. Да ҳамаи магазинои брендорам аста ҳами Авранг Вална ҳами сифатай. Ай ҳами гирифтемша. Маъқул мон шуд. И сери цветшами LG оригинал. LG дим сор дубликатам дора духтаро. У оригинала, иёш ҳам оригинала, просто иёш рангош дигарай, сериша. Бо 8,5 килога дора ҳами. Дар навор ҳаста ма ҳами 7 килогаша гирифтем. Размери миёнаша хушрӯй ҳама чӣ мебара. Бо якта тифали дига гирифтемша 200 сомон буда. Ами фирмаи ҳалаи гирифтам. Хали пластмасси сиёҳшай. Номи дигарай, номи тифали мо дигарай. Лекин дарунуш вая нержавикаҳай. Хай ҷайқа тамошо кардем, гуфтем чизои дар коримонам мегирем мо. Лекин стиральни ҳами хел нағз духтаро, овоз надора. Ҳами LG вообще овоз надора, без шумна кор мекуна. Инвектор дора ва инвектораш барои қуввои пасту баландам рол боз мекуна. Меша ку мабодо дар ҳами як свет қувваш паст меша, ягон ҷо вайрон шава, ҳичи намеша, намесӯза. Байна овардан, установкаш кардан, мондан, либос шуштем, ҳамқа хушрӯ, овоз надора, маъқул шуд. Инам яй 7 килога. Пешинамон 5 килога буд. Якум бромадагишда ура айцум харидаги будем. То ҳозира хизмат кард. Як рӯзи дигар буд, бо ҳамроҳи шавҳарам ҳардумон тоқа рафтем KFC хӯрӣ. KFC-ро ма бисёр вақт духтарон намерафтам. Баъд ами ҳаромай мегуфтанд ки дар Тоҷикистони худмон ҳама занакоан, ҳалолан. Занакои худмон тоҷико пухтестиян, мардакои тоҷик бачаако кор кардестиян. Хай бо ҳамроҳи шавҳарам рафтем, шиштем, иқа суҳбат кардем, бегаҳӣ буд. дӯстони азиз, имрӯзам ҳавлӣ омадем. Имрӯз уқа навор накардам, барое ки памят надоштам. Камтара гози ами олучаҳоро навор кардестам. Ира бинен чӣ хушрӯ олуча бастай. Қа олуча чиндум мебарам, вай мекунам. Варенӣ мекунам. Иқаша торт мекунам. Торти монастирский изба ба свежа олуча мекунам. Хай бо мебинем. Олиҷа дарахт бисёра, ира бинен чӣ хушрӯ. Сиёҳоша чиндем, де сирхакакуш монда, бо сиёҳакуш калон-калоноша чиндем. Унҷо чанда дарахтай олуча. ҳамқа ҳаво хушрӯ, гарм, шакароб кардем, ҳама каса шитем. Ака мерем хона. Ҳисоби ем памятам оли холӣ кардан дар кора, монтаж кардан дар кора видеора натонистам имрӯз. Гуфтам хай фақат навор мекардам. На, бода ҳавои хушрӯ. Олучаҳоро варенӣ кардам духтаро. Беҳад варениш нағзай. Ҳар як тайми ма донаша ҷудо кардам. Ки вақти хӯрданда донаш набиёяд, ба ҳазар бихӯри. Баъд зимистонда ягон чи ҳам бупазӣ, дарунашда меандозӣ бе дона. Ҳам удобние, ҳам бароҳат мехӯра, ҳам ода мехӯрдагӣ. Инам ха дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириҳотон. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое набошен. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. духтаро я навигарии дига барои шумо мехоҳам гап занам. Кадом мехоҳад ки курс бухона ёд гира, тарзи тортпазира, тортҳои профессионалнира ёд бигира, курси онлайн дар кадом давлате набошен, метавонед шумо курса бихарен, ёд бигирен. Осона ёдиш ҳамаш ҳамхе бо тариқи интернет шумо да ёд метия, группа мекушоятон, осонакаи хали пухтупазуша, бо роҳи осон шумо да ёд метия. духтарако ёд гирифтестиян, шуморо мехоҳен ки ёд гирен, номерода муроҷиат кунен. Номерош дар рӯи экран WhatsApp дора. Канал доран Париша торт каналшон. Анами тортҳои фасонаш муайхид мекунен. Ҳам хоҳен барои ид заказ кардан ё барои ягон зодрӯз, барои ягон маъракаи худтон торт заказ кардан. Тортош бениҳоят болаззатай. Номерошай намондам, дархост кунен. Курсшонам аллакай пухтупазои идонатона метавонен дар як рӯз курса дароен, дохил шавен, энамихе тортора бупазен. Як рӯздам тамошо карда аз рӯи рецептҳои ҳамён мепазен. ҳамихе дастархонтона ором медиҳен. хоҳен заказ кунен, муроҷиат кунен я номерошон. боз ҳамаи ва спискаи торт, тарзи чанд намуд тортай дар курсшон ҳамаша барои шумо мепартоям. WhatsApp-да маслиҳат кунен, бохонен, ёд гирен. Ҳунар хубае ки ҳеҷ вақт
айрӯи ҳунар хор намешавем. Ҳама вақт пеш меравем. Ҳунар ки боша, ҳамаи ҷуда пеш меравем. Саломат бошен дӯстони азиз, ки бо мо буден то наворҳои оянда.